ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, тамошобинони ютуб канали Саудо ТВ, мардуми муҳоҷир, ҳама каса хубен. ирӯз 5 январи соли 2025 имрӯз навор кардем барои шумо хонаҳо аз ҳар як нуқтаҳои Туркистон, мақсад аз Душанбе дорем, Ваҳдат, Ҳисор. барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша роё кунед, навори баъдина реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай якта осиёби фурӯшӣ ҳастай ки бо нархи арзон. хонаи фурӯшии заминӣ дар Душанбе, дар Ҳисор, дар Ваҳдат хонаи заминӣ ва замини фурӯшӣ бо битонҳои рехтагӣ. аз Регар дорем хонаи фурӯшӣ, баъдан аз шаҳри Хуҷанд ҳастай хонаи назди ҳавлигӣ ва баъзе квартираҳо ҳастанд ки хулас ҳамаша баҳри шумо навор кардем, то охир тамошо кунед. аз ноҳияи Панҷам дорем, аз Ҳисору Ваҳдат ҳастай. ба хотири пешрафти ютуб канали Саудо ТВ наворда лайк занед, дар канал подписатсия кунед. ана ки мо навора сар мекунем. дӯстони азиз, дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Туркистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Туркистон сафар мекунанд. аз умми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем. бардор азиз, мақсад ба дили пир аз умми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳо азиз, ина осиёби фурӯшӣ будай ба ҳама чизош индияш айҷа ҳамаш тайёр проверка карда наҷош ҳама сайдин кардагай мегири проверка мекунӣ, даҷош маъқул шид мегирӣ. ҳамаш навай, ягон камбудӣ надорад. матош мотор 11 буда, ина 11 километр ина бурунаш ина и мотори дигариш. ана яка мега ассалому алайкум бародар, хоҳиш мекардам аз территорияи шаҳри Душанбе то 200 000 сомона ягон ҳавлӣ ё дуҳуҷрагӣ квартира эълон мекарден. рақамҳои ма 934 64 24 64 WhatsApp. дӯстони азиз, кадомитон ҳамин территорияи Душанбе то 200 000 сомона хонаи фурӯшиҳай ё ки ягон квартира духонагаҳай дошта бошед, агар ҳамин акара рақамҳои 24 64 WhatsApp шунай, ина барама занг бизанед, ҳамин ака мехарам то 200 000 сомона. мақсад одамои доштагӣ, хулас ҳамин хонаҳои боша ки зиндагӣ када шава, ҳамин акада срочна дар корай, сумуш камтар будааст, то 200 000. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ роӣ кардан дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Дучинора, ҷамоати Сомон. нарх 300 000 сомон. 8 сотиқ замин, 2 дар хона дора. ватсапшон ахириш 53 96 да занг занен. мега ки 2 хонаи 6 ба 3 дорум, калидори 4 ба 2 дорум, ҳамом даруна дай. хона мақсад ҳамомаш дар дохили хона ҳай, ҳуҷҷатхона дар берун, оби нӯшокӣ ҳастай, свет дора, ҳуҷҷатҳо 100% ҳай. мақсад ремонтҳои хона бе ремонтай, алиш мешава ба квартираи сехонага дар Ҳисор. ина пажалоста бачаҳои азиз, мақсад кадомитон ай тарафҳои Ҳисор ҳамин территория хона дар кортонай 300 000 мега бо арзониш мекуна. аз номи ютуб канали Саудо ТВ занг занед. бачаҳои азиз, пешакӣ мегум наворда лайк занед, фикротон дар комментария ҳатман нависонда монед. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 4 ҳуҷра, масоҳати 6 сотиқ замин, шаҳри Хуҷанд, Сайҳунда қарор дорад. ремонтҳои хона бад не, фасон хушрӯ замонавӣ кардагӣ ҳай. нигоҳ кунед чӣ хел дарои қиматӣ, тирезаҳои пластик. хона анами ҳолат савдо мешавад. масъалаи ҳамин территория об мега умуман камбуд надора. хуб свет ҳам ҳастай, камбудӣ нестай. хулас ҳамин нарх 190 000 сомонӣ мегем, бо муомилаи созам мекунад. рақамҳои 2911
боз оиди хона маълумоти пураша бигирен. хонаҳотона дӯстон видеонавор када рӯй кунен ё ки суратҳои тоза яъне ҳамуди сурат рӯй кунен ки ҳамин мардам вақте ҳамун тамошобин бина хулас ҳамин бифаҳма ки хона кадом ҳолат дай. адресора пирра када рӯй кунен. мактаб, масҷид, ҳуҷҷатҳо ҳамаша гап занен. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дуҳуҷрага масоҳати 7 сотиқ замин. ноҳияи 5 ҷамоати нури ваҳдатда қарор дорад. гирди хона маҳкам хонара бо деволи лоӣ бардоштиян инами ҳолат кардиян срочно мефурӯшаш. хона гарени арзонае медонед дӯстон. дуҳуҷра ва пешдолон мақсад калидор дорад. кухни ҳамом баня дорад. айни ҳол як хонаш тайёрай метонен дароен зиндагиро сар кунен. шикатур ва монтажи даруни хона ҳо тайёрай. ҳуҷҷатҳо тайёрай. масъалаи свет ва оби нӯшокӣ проблема нестай. ҳамаш мақсад дар назди хона қарор дорад. гирди хона маҳкам кардагӣ хулас ҳами состоянии 145 000 сомонӣ. шумо дар 145 000 метавонед хонаро ҳозир бихарен. мегзарем ба чорумин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастае ки бо битонҳои рехтагӣ таппа тайёр. ана замина тамошо кунед ки чӣ хелай. адресора гӯш кунед бачаи азиз. адресора 4 ҳуҷра масоҳати 6 сотиқ замин. шаҳри ваҳдат деҳаи истиқлолда қарор дорад. хуб ҳамроҳи соҳибхона дӯстон метавонен занг бизанен боз маслиҳат кунен хонара. хуб ҳамин замина ки бо битонҳои рехтагӣ тайёр барои 4 ҳуҷра битонҳои рехтагӣ тайёракай 6 сотиқ замин дорад масоҳаташ. хуб нархи ҳамин замин бо битонҳои рехтагӣ 160 000 сомонӣ. шаҳри ваҳдат деҳаи истиқлолда қарор дорад. 160 000 сомонӣ. ҳамроҳи соҳибхона савдо кунен. рақамҳои 82 30 соҳиби ҳамин замин дӯстони азиз. лайка бизанед бачаи азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар душанбе ҳай як ҳуҷрага ҳай 15 сотиқ замин масоҳат дорад. як хона. ноҳияи сино шаҳри душанбеда қарор дорад. як тарафаш маҳкам, як тарафи дигари хона мега кушода. амборхонаву ҳезумхона дорад. не ки ҳоҷатхона баня надорад. мекунен хитон. обиш качалка мақсад мекунӣ. ноҳияи сино маҳаллаи пахтакор обчакорон аз роҳи калони пахтакор 1 километр дуртара мега. душанбе ноҳияи сино 12 сотиқ замин масоҳат дорад. нарха бинен 250 000 сомонӣ. нархи 250 000 сомонира рақамҳои 48 15 ҳамин ҳозир занг бизанен маслиҳат када бигирен дӯстони азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага хона масоҳати 6 сотиқ шаҳри ваҳдати эски гузарда қарор дорад. дарвоза часпондагӣ хонаҳои барак дуҳуҷра масоҳати 6 сотиқ. хуб роҳи дарвозаву хона байн стяжка кардагӣ эскигизари ваҳдат ин ҳамин ҳолат ҳамин состоянӣ хона қарор дорад. шаҳри ваҳдат кӯчаи эскигизор заминои нав аз роҳи калон 300 метр дур. 6 сотиқ дуҳуҷра ҳамом кухни ҳоҷатхона мақсад дорад. ҷои хубай аз район 4 километр дурай. нигоҳ кунед бачаи азиз. аз райони ваҳдат аз шаҳрак мақсад то хонара 4 километр. 2 сомон ё ки 3 сомона роҳ. ина марамад 230 000 сомонӣ. 230 000 да метавонен бихарен. рақамҳои 81 75 да ин ҳамин ҳозир занг занен. лайкҳоро биҷиқен. поделитсия кунен. подписатсия кунен. подписатсия. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар 4 ҳуҷра 6 сотиқ замин ноҳияи ҳамадонӣ московский да қарор дорад. адрес мега ҳамадонӣ сари роҳи калон назди жб да қарор доштааст. срочно
боз савдои соз мешавад. нархи хона чӣ хел мебинен? барои дигар хонаҳо боз бетону рехтагӣ тайёрай. Бахшиш, хулоси хона как участка бигем фикр мекунем ки қабулш кина мешавад. хоб бетону рехтагӣ барои 4 ҳуҷра, дар ин тараф ошхонаву анҷомхонаву дигаро мақсад бардоштагӣ, таппа тайёр кардагӣ, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ ҳай. худотон бо маълумоти бештар занг занен. 71 290 ахири номерои соҳиби хона дӯстон. мегзарем ба 8-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ 2 ҳуҷра масоҳати 1 сотих замин саркори шаҳри Турсунзода регари Пешинада қарор дорад. нарха мегем 200 000 сомонӣ. срочна фурӯшӣ 2 ҳуҷрага масоҳати 1 сотих ремонтои фасони хушрӯи замонавӣ кардагиай. фақат медороен зиндагиро сар мекунем. фикр мекунам ки аки 1 сотих ҳам камай, неки 200 000 назар ба хонаҳои дигар хеле арзон, дар ин ҳолат хеле састаяне ки ремонти фасони хушрӯ кардагиай. одамое ки шароит надорен, ина марамат бихаренша пака зиндагӣ карда бестем. лайкора биҷиқен. хулоси гап, чизе ки ёфтем, чизе ки роӣ кардан, ҳамаша навортон кардем бачаҳои азиз. фақат наворда лайк занен, фикротонро нависен. ҳамин хонаҳо арзанда ба нарх будан ё ки набудан, лайк монден ё не, фақат нависен дӯстон. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариҳо менависен. фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкора монен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз.